ассалому алайкум ба кулли мардуми мусалмон. имрӯз 24 апрели соли 2020 рӯзи беҳтарин ки рӯзи саиди ҷумъа ҳаст ва якумин рӯзи моҳи шарифи рамазон ки ҳамаи рӯз рӯзадор ҳастанд. ҳамаи шуморо табрик мегӯм ва ин як моҳи хуб ай. рӯзадор боше, ибодат кунед, тавба кунед, аз музикаву дигар чизҳо дур бошед. чӣ хеле ҳаматон медонед, имрӯз ба воситаи шабакаҳои интернетӣ, ватсап, вайбер ва имо ва дигару дигар мактубҳое равон мекунанд, ки менависанд ба 10 нафар равон кунед, ба 20 нафар равон кунед, пагоҳ хабари хуш мешнавед ва мӯъҷизае мебинед дигару дигар. ва гуфтанӣ ҳастам, ки ин видео мисли вай видеоҳо нест. ин видео фарқияташ дигар аст. ин як дарсе барои мардуми мусалмон. мумкин бисёриҳошон надонанд ё ки донанд. ва гуфтаниам, ки инро ҳама мардуми мусалмон бояд донанд. 6 чизро аз байн мебарад. дурӯғгӯӣ ризқи шуморо, шаробнӯшӣ савоби шуморо, тавба кардан гуноҳҳои шуморо, садақа кардан балоҳои шуморо, ғам хӯрдан одамро, зино кардан умрро аз байн мебарад. бародарон, дар ин моҳ ҳамеша бо тоату ибодат бошед. ин моҳро хуб гузаронед, корҳои савоб кунед ва дар паноҳи Аллоҳ бошед.